барномаи ахбори идома медиҳем. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистон дар соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ тадбирҳои зарурӣ анҷом дода мешаванд. омодагиҳо дар самти таъминот бо барқ, сохтори кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, маориф ва роҳу нақлиёт дар сатҳи зарурӣ баром монда шуда, барои таъмини гармӣ дар зимистон ангишту сӯзишворӣ ва дигар маводи лозима захира гардидааст. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Илёси Бобоҷон. ҷиҳати таъмини аҳолии ноҳия бо барқи доимӣ дар ҳамаи фасли сол дар ноҳия 16 зеристгоҳҳои барқӣ амал мекунанд, ки дар давраи омодагӣ дар зеристгоҳҳо корҳои таъмиру нав кардани хатҳои интиқоли барқ ва дигар корҳо баҳри пешгирӣ аз ҳарборӣ анҷом дода шуданд. дар ноҳия 66 000 муштариён тариқи ин зеристгоҳҳо дар як шабонарӯз 1 950 000 киловатт-соат нерӯи барқ истифода мебаранд, ки имрӯз ва дар оянда ба таври доимӣ таъмин будани аҳолию иншооти обрасонӣ бо барқ аз анҷоми корҳои таъмирию омодагиҳо вобаста аст. баҳри пешгирӣ аз ҳарборӣ ва фаъолияти хуби пойгоҳҳои обкашию таъмини доимии сокинони деҳоти Хисиварз ва Зарзамин бо барқ дар зеристгоҳи барқии Зарзамин трансформатори нав оварда имрӯз корҳои васлу насби он идома дорад. иқтидораш 2500 киловатт-ампер иваз карда истодем, ки ин боиси бо барқи хушсифат таъмин намудани аҳолиҳои қисман ҷамоати Зарзамин ва ҷамоати Хисиварз мегардад. дар солҳои пешин ин трансформатори қуввигӣ дар ҳолати серборӣ қарор дошт ва мо инро иваз карда истодем. дар асоси таҳлилу хулосаҳои ситоди ноҳиявӣ, талаботи соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар як сол 54 883 тонна ангешт, 45 333 тонна гази моеъ буда, талаботи соҳаҳои буҷетӣ бошад 2478 тонна ангешт ва дигар маводи сӯзишвориро ташкил медиҳад. аз ин лиҳоз дар соҳаҳои буҷетӣ, маорифу тандурустӣ ва дигар соҳаҳо захираи сӯзишворӣ идома доранд. дар давраҳои тирамоҳи зимистони солҳои 2021 дар муассисаи сохтори КАЦКИ ин аз 31 марказҳои саломатии деҳотӣ ва 50 хонаҳои саломатӣ иборатанд, КЧМ яъне ба миқдори 16 атад, печкаҳои бухорӣ